аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Фарс Ван. Ман бо шумо Толиб Шоҳ. Дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси харгӯш парварӣ, яъне бизнеси харгӯш гап мезанам, ки шояд барои шумо камакак писанд ояд. Дӯстони азиз, шумо ки омода ҳастед, рафтем. аз харгӯшҳоро харидорӣ кардан ҳатман бояд ҷои онҳоро омода кунед. аз ҳар гуна сеткаҳо катаконро омода кунед, яъне ки шумо пеш аз катаконро омода кардан шумо бояд аниқ кунед ки сони харгӯшҳоро ба чанд зиёд мекунед. шумо ки инро аниқ кардед, ба ҳамин нигоҳ карда чанд катаки худро бояд шумо омода кунед. албатта дӯстони азиз, катаконро шумо омода кардед, анакнун бояд шумо мутахассисро дарёфт кунед ки барои солим ё ки хуб будани харгӯш барои шумо ёрии калон мерасонад. ва дӯстони азиз, шумо инам ки ёфтед, ду намуди харгӯшро барои шумо пешниҳод мекунем. бениҳоят сер авҷгиранда аст. бениҳоят сер авҷгиранда аст. якум намуди харгӯш харгӯши великан мебошад. дуюм намуди харгӯш харгӯши капалак ё ки шапарак ном дорад. дӯстони азиз, ҳамин тавр харгӯшҳоро ёбед. ин тавр харгӯшҳоро метавонед дар бозорҳо ё дар назди харгӯш парварчиён дарёфт кунед. харгӯшҳои 3 моҳа 4 моҳаро харидорӣ кунед. харгӯшҳои 3 моҳа 4 моҳа онҳо харгӯшҳои бақувват мешаванд. аз онҳо ёштараш шояд нимҷон бошанд. барои ҳамин албатта дӯстони азиз, пеш аз харгӯшҳоро харидорӣ кардан бояд ба якчанд ҷойҳояшон эътибори сахт додан лозим аст. якум, ба гӯшҳояшон нигоҳ кунед ки гӯшҳояшон бояд тоза ва хушрӯб бошанд. баъд дунбаашро қапида бинед. бояд аз дунбааш устухонҳояш баромада набошад ва аз пушти сараш бардошта бинед. ӯ бояд мисли пурҷин кашол шавад. агар ки кашоли беҳол шавад, аз он хел харгӯшро харидорӣ кардан хубаш даст кашед. ва охиронаш дӯстони азиз, ба чашмонаш нигоҳ кунед. бояд чашмонаш сурхи алобин бошанд, калон калон кушода бошанд. агар ки чашмонаш сурхи калон калон кушода набошанд, хубаш аз ҳамин тавр харгӯшам даст кашед. дӯстони азиз, мо фаҳмидем ки пеш аз харидорӣ кардани харгӯшҳо ба якчанд ҷойҳои ҷиддиаш нигоҳ кардан. анакнун дӯстони азиз, харгӯшҳои харидаи худро ба хонаи шумо ба катакҳои омода кардаатон мебаред. яъне ки дар ин ҷо шумо 10 харгӯш мехаред. 10 харгӯш мехаред, якеаш нарина ва 9тааш модина бошад мешавад. харгӯшҳои 4 моҳаи шумо барои бордор шудан аллакай омода ҳастанд ва шумо метавонед ҳар 9таи онҳоро якояк ба назди нарина ҷойгир кунед. вақти ҳомиладор шуданаш онро ба катаки махсус ҷойгир диҳед. дӯстони азиз, харгӯш пас аз 1 моҳ баъди ҳомиладор шудан таваллуд мекунад. ҳар як таваллуди онҳо аз 15 то 20 харгӯшаҳоро ба дунё меоранд. албатта дӯстони азиз, ҳамаи онҳо зинда намемонад, вале қариб нахтияш барои шумо 10-15 таш барои шумо мемонад. ва дӯстони азиз, пас аз 2 моҳа шудан шумо метавонед харгӯшчаҳоро алоҳида поиш диҳед. бо дар ин ҷо як хубии дигар дорад. мутахассисонаш мегӯянд ки пас аз зоидан мешавад ки пас аз 1 моҳаш харгӯши модинаро ба назди нарина саҳар ҷойгир кунед барои боз тез бордор шудан ва боз шабона ба назди бачаҳояш гузоред. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷараён тезтар афзоиши харгӯшҳои шумо зиёд мегарданд ва вақте ки харгӯш таваллуд мекунад, ба назди ин харгӯшҳо дигар харгӯшро даромаданашро қатъиян манъ кунед, айнан харгӯши наринаро. вақте ки харгӯшҳо 2 моҳа шудан, аллакай онҳоро ҷудо мекунед. баъд аз 4 моҳа шудан аллакай модинаҳои онҳо барои бордор шудан тайёр мешаванд. пас аз 5 моҳа шудан аллакай таваллудкуниро сар мекунанд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷараён шумо тарзи харгӯш зиёдкунӣ худро зиёд мекунед. ва сабаби асосии харгӯшҳоро дар вақти таваллуд якҷона кардан, ин харгӯши нарина ҳиссиёти падарӣ надорад. шояд дар вақти поиш харгӯшчаҳоро ба ҳалокат расонад. ба тарзи хӯрокҳояшон мебинем, харгӯшҳо чизе ки нест ки нахӯранд. пӯчоқҳо, ҳама намуди сабзавот ва гандум, ҷав, макка
ҳама намуд чизро онҳо мехӯранд. барои тарзи поидани онҳо ягон чизе муаммо нест. албатта дӯстони азиз, як ҷои ҷиддии дигараш дар ҳамин аст ки дар катакчаҳои харгӯшҳо ҳатман алаф ва оби тоза шуданаш шарт аст. ҳар рӯз обро ҳам алафро ҳам алиш кунед ки тоза бошад. бисёртар дар харгӯшҳо касалиҳои обравӣ дар бинӣ ва ринит вомехӯранд ва тарзи ин касалро табобат кардан бениҳоят осон аст. агар ки харгӯш тез ба пойҳояш бинияшро молиш диҳад, ӯ харгӯш дар айёми касалшавӣ аст. ӯро тезакак нигоҳубин кардан лозим аст. пешгирии ин касалиҳо дӯстони азиз хеле осон аст. дар дорухонаҳо сефтраксион харидорӣ мекунед ки хеле арзон арзиш дорад. ба вазни харгӯшҳо нигоҳ кунед. ба 1 килограмм харгӯш 0.5 миллиграмм сефтраксион, ба оби инексия 0.5 грамм аралаш мекунед ва дар пойҳои онҳо укол мекунед ва ҳамин чизи тайёр кардаатонро дар биниҳои онҳоро чаконда истед. ин ҷараён 3 рӯз давом медиҳад. баъди 3 рӯз худо насиб бошад саҳату саломат мешаванд. анакнун дӯстони азиз, вақту ҳисоб китоб ҳам омад, хеле ки шумо ҳис кардед. дар ин ҷо дӯстони азиз, мо 1000 сомонро барои тайёр кардани катакҳои харгӯшҳои шумо ҷудо мекунем ва ҳар як харгӯшҳое ки шумо дар назди харгӯшпарварон ё ки дар бозорҳо харидорӣ мекунед 30 сомон арзиш дорад. албатта 10 тои ӯ 300 сомон арзиш мегирад. 300 сомонро барои харгӯш харидан минус мекунед. ва дӯстони азиз, дар ин ҷо барои хурду хӯроки онҳо тақрибан 2-2.5-3 сомон пул сарф мешавад. 3000 сомонро дар давоми 1 сол мо минус мезанем. анакнун дӯстони азиз, дар ин ҷо як харгӯш дар 1 сол аз 90 зиёд харгӯш таваллуд мекунад. дар ин ҷо 9 харгӯш даруни 1 сол зиёда аз 600 то харгӯшро таваллуд мекунад. анакнун дӯстони азиз, дар ин ҷо 600 харгӯшро не 500 харгӯшро мо ҳисоб мекунем. вазни як харгӯш 3-4 килограмм аст. 2 кило гӯшти тоза аз ӯ мебарояд. албатта дӯстони азиз, 500 харгӯшро агар 2 килограммӣ ҳисоб кунем 1 тонна гӯшт мешавад. имрӯз дар бозорҳои Тоҷикистон нарху навои гӯшти харгӯш аз 25 сомон сар мешавад. албатта дӯстони азиз, 1 тон гӯшти шумо 25000 сомон мешавад. дар ин ҷо 5000 сомонро барои ҳамаи сарф агар мо менузанем 20000 сомон барои шумо тоза дарони 1 сол аз 10 харгӯш пул мемонад. ва дӯстони азиз, 1 тон гӯштро чӣ хел нест кардан лозим аст, яъне чӣ хел фурӯхтан лозим аст? албатта инро шумо ҳамашро дар як вақт намефурӯшед. кам дарони сол, давоми сол. дар ин ҷо асосан столовой, ресторан, чойхона, қаҳвахонаҳо, дар даруни бозорҳо якчанд харидорро шумо агар дарёфт кунед, ин уҷе басанда аст барои шумо. ба гӯштро барои онҳо дар вақт расонида меистед ва дар ҳамин нигоҳ мекунед ки бизнеси шумо, дӯстони азиз, хуб давом мегирад. иншоаллоҳ шумо дар ҳаёт бизнеси худро меёбед. албатта дӯстони азиз, ба хатогиҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо шумо меҳмон бошед, ба канали мо обуна шавед, подписатсия кунед ва колоколчикро пахш кунед ки видеои навбатӣ мо барои шумо якум оянд. ва дӯстони азиз, дар комментария фикру ақидаи худро нависед. ба ёру дӯстон ин видеоро падилитса кунед. боқӣ монда дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.